169 сол пеш 17 феврали соли 1852 маросими ифтитоҳи осорхонаи боҳашамати Эрмитажи Федератсияи Россия ки аз 5 бино иборат мебошад дар шаҳри Санкт-Петербург баргузор гардид. Бори аввал ба муносибати кушодашавии осорхонаи мазкур намоишҳо ва чорабиниҳои тантанавӣ баргузор гардида барои сокинон зиёфати бошукӯҳ ороста шуд. Гуфтанд ба маврид аст ки дар ҳамон замон ҳамаи утоқҳои ин осорхона барои меҳмонону сайёҳон кушода шуда, он дорои бойтарин маҷмӯаҳо аз ёдгориҳои қадима, аз ҷумла Мисри қадим, фарҳангҳои атиқаи асри миёнагӣ, санъати Аврупои ғарбу шарқ, ёдгориҳои бостонию бадеии Осиё ва фарҳанги русии асрҳои 8 ва 19 буд. Осорхонаи мазкур ки яке аз ҷойҳои тамошобоби асосии мардум ба ҳисоб меравад, дорои ашёи бебаҳое мебошад ки таърих ва фарҳанги халқи тоҷикро низ инъикос мекунад. Дар бораи Тоҷикистон чандин толорҳо мавҷуданд ки дар онҳо бозёфтҳои археологии Тоҷикистони пеш аз исломиро дидан мумкин аст, аз ҷумла нақшу нигораҳои қасрҳо ва толорҳои меҳмонхонаҳои сокинони сараватманди Панҷакенти бостонӣ, бозёфтҳо аз қалъаи Қаҳқаҳа ва як ибодатхонаи бутпарастӣ дар Аҷинатепа дар ин осорхона ҳифз ва нигоҳдорӣ карда мешаванд. Соли 1985 дар осорхонаи Эрмитаж намоишгоҳи зери унвони осори бостонии тоҷикон ташкил шуда буд ки аз пайдоиши фарҳанг ва санъати қадимаи халқи тоҷик ва гузаштагони он шаҳодат медод. дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз дар мамлакат нахустин осорхонаи роҳи оҳан ифтитоҳ мешавад. Айни замон корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон фаъолона ба ташкили ин осорхонаи наву замонавӣ машғул мебошад. Маҳалли ҷойгиршавии он аллакай интихоб шуда дар хонаи фарҳанги кормандони роҳи оҳани Тоҷикистон ҷойгир мешавад. Осорхона пурра дар ихтиёри корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон буда, маблағгузории он аз ҳисоби маблағҳои буҷавии идора сурат мегирад. дар осорхона тамошобинон метавонанд бо нигораҳои ҷолиб аз ҷумла аввалин қаторае ки моҳи сентябри соли 1929 ба душанбе омада буд шинос шаванд.